ҳасибҳо дар назди харидор ва ё чунин корхона худ кам аст, ҳама назорат мекунад. Ягон чи пӯшида нест. Маҳсулотҳо тоза аз гӯшти говҳои маҳаллӣ истифода мешавад. Дар ягон вақт, дар ягон вазъият экоҳасиб ягон бор гӯштҳои яхбастаи хориҷӣ ва ё ки гӯштҳои аз дигар ҷо овардашударо истифода кардагӣ нест. маъмултарин истеҳсоли мо ин калбасаҳои нимдуд кардашуда ва буғӣ мебошанд, ки барои парҳезкорон, барои беморон